дорухонаи шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. Доруҳои табиӣ барои шумо: эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва нес кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат намоед. Видеоро мемонам шумо мефаҳмед вай кияй чӣ кораҳай ҳозир касе ки регистратсия кардесай да ба задани намебироянд регистратсияошон. Якай сорбон ҳами хабари патента нест мекунанд, меган ростай, вале нархиш боз қиматтар мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Бародарони азиз, мо як ахбороти нав барои шумо пешниҳод мекунем ва дар давоми видео саволое ки нависондагиен мехонем комментарияҳоро ҷавоб мегардонем. То охири видео тамошо кунед то ба саволоятон ҷавоб бигиред. Ахбороти мо оиди кушода кардани роҳи оҳан аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. Бояд роҳи оҳан аз Тоҷикистон ба Россия тақрибан моҳҳои август ё сентябр кушода карда мешид, вале бо баъзе сабабҳо мутаассифона ҳамун вақтҳо кушода нашид ва имрӯз як ахбороти нав аз ҷониби сайти TASS.ru, яъне шабакаи иҷтимоии Федератсияи Россия пешниҳод шуд ки гуфтушунид оиди кушода кардани роҳи оҳан байни Тоҷикистон ва Федератсияи Россия оғоз гардид ва Федератсияи Россия дар ин гуфтушунид барои Тоҷикистон пешниҳодҳо кард барои пешгирӣ аз беморӣ, корҳои дезинфексиякунонӣ ва Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул кард ин пешниҳодҳоро. Айни ҳол гуфтушунид идома дорад ва дар рӯзҳои наздик роҳи оҳан бояд ки кушода карда шавад. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Ман як видео кардам як 2 рӯз пеш ва дар видеом гуфтам ки дар Федератсияи Россия боз маҳдудиятҳо ворид мешавад, боз карантин мешавад ва на карантине ки ба мисли пештара карантини сахт мешавад. Просто ҷойҳои серодама якчанд муддат бисёр ҷоша маҳкам мекунанд ва оиди сухани ман чандин нафарҳои пайдо шид ки дашном карданд ва гуфтанд ки дурӯғ нагӯяй пеши худат. Ҳар касе ки ами суханахтон гуфтен рӯтон сиёҳ айхтона, барое ки ман бо мегум ягон ахборота ягон мавзӯъро ман бе далел пешниҳод намекунам ва дар бораи ягон мавзӯъ бе далел бе асос гап намезанам. ба ҳамин хотир рӯсиёгарӣ накунед, шумо дар комментария ҳар чӣ нанависонед, чунки дар ҳамун видеое ки ман партофтам оиди ҳамин мавзӯъ тақрибан як 30 нафар ё 20 нафар нависонданд ки аллакай моро огоҳ кардан дар ҷои мо карантин мешавад. Вале ин карантини ҷиддӣ нест, карантине нест ки сар то сари Россия маҳкам шавад. Просто корҳои дезинфексионӣ мекунанд. Тамом. Зулфия нависондай: саломат бошед, ин хабар ба мо бисёр муҳим буд. Мо дар бозори Садовод кор мекунем, куртаҳои занонаи мусулмонӣ мефурӯшем. Мумкин бозорҳоро маҳкам кунанд. хабари муҳима мо кӯшиш мекунем ки ҳарчанд сари вақт ба шумо пешниҳод кунем. Тоҳирова нависондай: салом ака, як савол дорам, ҳаминро мефаҳмондед, илтимос. Меган касе аз Россия ба Тоҷикистон равад, Россия то 2 сола омада наметавонад. Ба ҳамин савол ҷавоб диҳед, ҳамин рост ё дурӯғ? бо диққат гӯш кунед, дар ҳолате ки шумо ба Федератсияи Россия омада наметавонед, кадом ҳолате? мисол мегирем, агар яке аз шумо ба Россия дохил мешен ва дар мигратсиони картатон гости ё ки частни менависонед, медорен Россия ва дар ҳоле ки шумо 2 моҳ ё 2.5 моҳ истоден, ай Россия ки берун биромаден, тӯли 3 моҳ диромада наметавонед аз сари нав. вақте ки дар мигратсиони картат агар гости нависондагӣ бошӣ ё частни нависондагӣ бошӣ, агар ки биромадӣ то 3 моҳ ҳаққи диромадан надорӣ дига. вале агар дар ҳоле ки дар мигратсиони картаи шумо работа нависондагӣ бошад, кай вақте ки мехоҳӣ мебироӣ, кай вақте ки мехоҳӣ бо медироӣ, ягон проблема нестай. просто нависондай: салом алейкум акаи сорбон, роҳҳо ҳам маҳкам мешавад ё ки не? Тоҷикистон Россия роҳҳо маҳкам намешаванд бародар, парвозҳоро дар назар дошта бошед, агар маҳкам намешаванд. Анушервон 07 нависондай: салом алейкум бародар, сурати ҳамун посредника мон ки то ҳама бохабар бошанд. аз дасти ӯ хеле бадбахтҳо чанд муҳоҷир страдад мекунад, то ки ҳама донанд ки ҳаст, вай лаънатӣ ибрат шавад дар дигар посредникҳо. бародар азиз, ман гуфтам ҳамаи шуморо ки интизор бошен,
ма видео кардагим дар ҳамон мавзӯъ. Видеоро мемонам шумо мефаҳмед вай кияй чӣ кораҳай, чӣ гуна рафтор мекунад, умуман чӣ кор мекунад дар Федератсияи Россия, барои кӣ кор мекунад, ҳамаш дар ҳамон видео факт далелиш қатъӣ ҳастай. Худо розӣ боша, агар ҳамон видеора тақрибан рӯзои тақрибан 3 ё 4 рӯз пас ма дар YouTube канал мепартом, худтон мебинен ва хоҳиш мекунам ки видеоро максимални дастгирӣ кунед, ки ҳамон видео паҳн шава ва ҳама бохабар бошанд ай ки бидани ҳамон хеле одамо. Мирзо Хоҷаев нависонда: салом алейкум, сози TNG раҳмат барои хабарҳои нав. ҳазор раҳмати калон бародари азиз. Сафар Шарипов нависонда: салом алейкум Сорбонҷон, бачаи оча дар аэропорту ҳам рафта омадам, бисёр махкам мекунаншон, пешакӣ раҳмати калон. Не бародари азиз, аэропортҳо маҳкам намешаванд, парвозорам қатъ намешаванд. Нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Парвиз нависонда: салом бародар, худо сабр тиҳад. Ва як чӣ пурсиданиям, ман худам гражданини Россия ва аммо модари ман дар Тоҷикистон. Модарам метавонад дар Тоҷикистон ба аснавани ман гражданство гирад. Через посольство Россия илтимос як маълумот медодем, боқӣ дар паноҳи худо. бале бародари азиз, через посольствои Федератсияи Россия ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад, модари шумо заявление менависонад ва барои аризаша ответ додан ҷавоб ки омад, метавонад ки через посольство шаҳрвандӣ бигирад. Исмат Нусратов нависонда: салом, дар Москва қоғази бемориро аз куҷо гирифтан мумкин аст? Раҳмат. Қоғази теста дар назар дошта бошед, дар ҳамаи аэропортҳо тайёр мекунанд, 2 соат ё ки 1 соата тайёр мекунанд, метиҳанад бародар. K007 нависонда: салом алейкум бародар, ман дар Россия кор мекунам. Агар зану кӯдакамонро биёрам, чанд моҳ ҳуқуқ доранд дар ҳудуди Россия бимонанд бо регистратсия ва чӣ кор кард ки қонун ба муҳлати 1 сол 2 сол бимонанд бо ман дар Русия? Аз бародароне ки медонанд ва худашон аз сар гузарондагиянд ягон роҳша фаҳмонед. ҳамин савола касе ки аз сар гузарондагия дар комментария бинависонед, ин бародари мо бибинад. Вале тибқи қонун ма гап мезанам, тибқи мушоҳидаи бародароне, ҳар чизе ки ма гап мезанам, тибқи кодекс, тибқи қонун гап мезанам. аз рӯи қонун мигирем, агар вақте ки ҳамсари шумо меояд, мисол кору фаъолият намекунад дар ягон ҷо, шумо бояд ки ҳамчун гости ё ки частни дар мигратсиони картаи вай ба қайд бигирен ва дар Федератсияи Россия ворид шавад. Вале дар ҳоле ки агар дар мигратсиони карта гости нависонда шуд, то 3 моҳ ҳақ дорад ки дар Россия бимона ва баъди 3 моҳ дигар ҳаққи истодан дар Федератсияи Россия надоранд. аз рӯи қонун ҳамин роҳа дорад бародар. Вале дар ҳоле ки дар мигратсиони карта агар работа нависонанд, работа ки нависонанд, патент кардан ҳатмӣ мешавад. бисёри нафарҳо работа менависонанд, кор намекунанд дар ягон ҷо, вале бепарво мегарданд. Не ки ҳолатҳое мешавад ки рейда меғалтанд, дар ҳамун рейд ки дастгир карданд, барое ки дар мигратсиони карта работа нависондагия, лекин патент ки надорад, ҷаримабандиш мекунанд, проблемаш мекунанд, то ҳатто депорт ҳам мекунанд. Рамазон нависонда: салом алейкум бародар, як навор бикунед срочна барои регистратсия. ҳозир мекунандани ба задан намеброяд, мора штраф мекунанд 5300 рубл. мо намедонем куҷо жалоб кунем. ҳолате ки ты ғалтидаи бародар, ма худам дар ҳамун ҳолат будам. И бародар мақсад мега ки ҳозир касе ки регистратсия кардеса да ба задани намеброянд регистратсияҳошон ва ман дар ин бора гап задам ки хоҳиш мекунем через посреднико кор накунен ё через посредникам ки кор карден проверка кунен, тӯли 1 ҳафта, тӯли 10 рӯз проверка кардан гирен ки номтона ҳамун ба задани нагиранд. оиди 5300 рубл штраф спориданад и қонуния. бале бародари азиз, ман шахсан худам барои ҳамин кор рафтам 5200 рубл споридум, 5300 не, 5200 рубл штраф споридум ва боз мара 5 сола депортум кардан. аз рӯи ҳам хеле бадбахтое ки мақсад документҳои фалшивӣ тайёр мекунанд, як мане чандин бародароро фиреб мекунанд. ин хуб нестай ки бародар мақсад тоҷики хеча дар ин мулки бегона фиреб кунаву ҳаққи як каси дигарро бихӯри. ҳамун сумеро ки амво мегиранд, ҳамун сум ҳароме барои амво. як рӯз не аз оилаи хечон мебинанд, аз гирди атрофи хечон мебинанд
ман бароям хеле одамо махсус гуфтам ки видео тайёр кардагиам, видеоро интизор бошед. ғаффор нависонда: салом акаи Сорбон, меган ваксина накарда бошӣ дар метро намемонанд, дар автобус. илтимос ҷавоб ден, раҳмат ба пеш ака. Бародари азиз, ман дар Москва қарор дорам шахсан худам. Ягон боре нашидай ки дар ягон ҷо мара ваксина бипурсанд ё тест бипурсанд. Дар ягон ҷо ман любой ҷои Москва рафтам, ис мерам, ус мерам, мегардам, дар метроро ҳам мешинам, дар автобус ҳам мешинам, дар таксиро ҳам мешинам, ягон тай ҳам ё пурсидагӣ нестанд. Вале дигар шаҳрҳоша ғайри Москва рости гап нарафтам, намедонам ки чӣ хеле талабото дорад. Шаҳринисо Одинаева навистай: акаи Сорбон, ман 15 сола метавонам Москва барам кор кунам, документҳоям тайёр бошад. Не, наметавонӣ, чунки қонунгузории Федератсияи Россия барои ба кор қабул кардан ва барои патент додани шаҳрвандӣ хориҷӣ аз синни 18 солагӣ муқаррар кардагиам. Прикол ТВ нависонда: акаи Сорбон, ҳамин хабари патента нест мекунанд, меган ростай? яъне гуфтани патент айбайн мерава? Не бародари азиз, патент айбайн намерава, вале нархиш боз қиматтар мешава. баъди соли нав 5900 рубл мешава патент. Нарзулло Набиев нависонда: салом алейкум ака, мошин қатӣ рафта мешава Тоҷикистон, ай Россия? ҷавоб ден. Не бародари азиз, мошини сабукравқатӣ намешава, танҳо мошинои рафта метавонанд ки фуран, ягон бор мебаранд ё ягон маҳсулот мебаранд, анамуш касо метавонанд. Алишо Исмонов нависонда: илтимос акаи Сорбон, ҳамун мошенника суратша бимон ки мардум бишносаш, ки да проблема наафтанд ака. гап нест бародар, интизор бошен. ман гуфтам ки видеоро меброрам, иншааллоҳ хитон баъд мефаҳмем кияй. умуман метавонем ки хитонам қатиш баъдан ҳам суҳбат бишем баъди ҳамун видеое ки ман меброрам. Бачаи Кулоби нависонда: Сорбон, худо бигирад қатӣ хабарои безеба. хабари безеба ё хабари хубе ки ман ҳамаи хабарҳоро ба шумо пешниҳод мекунам. Муслимов нависонда: кайф мекунем, хов мекунем, карантин шава. ай худованд ки ҳамаи муҳоҷироро, худованд ки ҳамаи мардуми тоҷика дар ҳар ҷое ки набошанд нигаҳбон боша. ва ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. дар канали мо ҳатман обуна бишен. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.